тоҷикистону қазоқистон тасмим доранд аз роҳи додугирифт ба кишварҳои ҳамдигар гандум ва пиёз диҳанд. ахиран зимни як нишаст дар душанбе роҳбарони бахши савдо ва кишоварзии дуҷониб ҳавасмандии худро барои бастани шартномае изҳор доштанд. ин санад имкон медиҳад ки бар ивази пешниҳоди сабзавот аз ҷумла пиёз ба қазоқистон аз ин кишвар гандум дастрас намоянд. дар вазорати кишоварзии тоҷикистон гуфтанд, чунин гуфтугӯҳо ҳоло оғози кор аст, бинобар ин наметавонанд ҷузъиёти бештар диҳанд. баъзе деҳқонон бар ин назаранд ки додугирифти маҳсулот бар ивази дигар навъи маҳсулот дар сурати имконпазир хоҳад шуд ки ҳосил хуб шавад. касоси соли гузашта пиёзо ҳамаш лабои раза пусида рафт, фурӯхта натонистанд монд. ака асосии заминаи мо кам, 1 гектори, оное ки заминашон бисёр яку 10-20 гектор бояд аввал шарзома кунанд ба хориҷа, баъд коранохӣ бешарзома кор диҳанд пори на ин ҳама сӯхтанд. халқи регар, қумсангир, ҳисор ҳамаш бешоро касод шуданд, рафтан Россия коркунӣ. имсол суҳбатҳо атрофи интиқоли пиёз ба қазоқистон дар ҳолест ки феълан нархи 1 килои он дар бозорҳои кишвар аз 4.5 то 11 сомонӣ арзиш дорад. дар пасманзари афзоиши нархи маҳсулоти кишоварзии ҳукумати тоҷикистон содироти пиёзу картошка ва сабзиро ба хориҷа манъ кардааст. коршиносон бар ин назаранд ки дар шароити феълӣ ки нархи пиёзу дигар навъи сабзавот дар ҳоли афзоиш аст, пешниҳоди пиёз ва бар ивазаш дарёфти орду гандум кори осон нест. ина бартер меган дар иқтисод, яъне ина мо чӣ хел бартер мекунем. мо ба ҳамун миқдоре ки пиёзмона мефурӯшем ба ҳамун пул ҳамон қадар гандум мегирем. яъне мо намеша ки ба қазоқистон бигӯем ки мо як халта пиёз метем, як халта гандум мегирем. ин кори ношидани аст. тибқи иттилои расмии соли гузашта дар тоҷикистон нақшаи истеҳсоли пиёз 727 000 тонна пешбинӣ шуда буд, вале 672 000 тонна ҷамъоварӣ гашт. ба иттилои вазорати кишоварзӣ дар соли 2022 нисбат ба як сол қабл бештар аз 2.5 гектар камтар пиёз киш шуд. ҳоло масъулони бахши кишоварзӣ ният доранд майдонҳои кишти пиёзро бештар ва бо ба даст овардани ҳосили фаровон содироти онро ба хориҷи кишвар бештар намоянд. вале маълум нест дар ин самт то куҷо муваффақ хоҳанд шуд.